пчелы, уверяю вас, не знают, с чего начать. Вас ждут яркие композиции, редкие растения, фотозоны, где вы сможете сделать кадры. Салон духтаро дар боғи Ирам ботанический сад ва ярмарка. Чиқа чизои дасти соз, ҳар гуна чизо кӯдако тайёр кардем барои ярмаркашон. Ярмаркаи бискит. ҳаматона ҳамин рӯз рӯзи шанбе ва якшанбе дар боғи Ирам таклиф мекунам ҳамаи мана. инҷа ярмаркаи духтари ман чизе ки худаш ба маҳбуб буд харида овард. иношон навомадем ҳам рӯзи шанбе ҳам якшанбе аз соати 9 то соати 5 бегоҳ. مرحمت میکنم کودک‌ها هم همین چیزا فروشش یاد میگیرن، فکرانیشون شده میشه. ببینید چقدر کارهای زیبا کردگی هست. این طرف با دخترها روزی شنبه، امروز شنبه است و پگاه هم روزی یک شنبه. من هم خیلی کنسرت هم خیلی ярмарка است. مرحمت بیایید. Добро пожаловать. Илҳом рӯҳияи болида бошад. Қалби худро баҳри хоҳед гирифт. меҳмонони азизи намоишгоҳ, меҳмонони гироми қадр, тавсия медиҳем ки ба шитокорӣ умуман роҳ надиҳед. имрӯз рӯзи шанбе аст, вақти хуби истироҳат аст барои ҳар яки мо ва оҳиста оҳиста мебинем ки дар ин сол ҳам аз нигоҳи ҷуғрофӣ, яъне мавқеи байналмилалӣ дорад чорабинии имрӯзаи мо ва чорабинӣ боз ҳам дар сатҳи баланд баргузор мегардад. чорабинии имрӯзаи мо бояд гуфт ки ин сеюмин намоишгоҳи хайриявии гулу растанӣ аст, маъруф бо номи таҳти унвони неки бикор. мақсади асосии баргузор намудани намоишгоҳ ин фурӯш аст, зеро маблағҳои ҷамъ оварда шуда аз чорабинии имрӯзаи мо барои кӯмаку дастгирии бонувони мубталои бемории саратон равона мегардад. инчунин барои пешгирии ин беморӣ ва кам кардани сатҳи ин беморӣ миёни бонувон аст. ҳафтубиҳои баланд баҳри ташкил кунандагони чорабинии имрӯза мегӯем дӯстон. Некий бикор, сей добро. Собрались здесь, чтобы поразить вас своей красотой. Даже пчелы, уверяю вас, не знают, с чего начать. Вас ждут яркие композиции, редкие растения, фотозоны, где вы сможете сделать кадры, достойные обложки журнала, ну или хотя бы сторис со надписью «Смотрю на цветы и немного завидую их фотогеничности». Парвона Зоирҷонова, ба фикрам шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр фаъол ҳастед, инструментҳо аллакай огаҳ ҳастед. ана ин гул аз духтаро, ин гул ман дар хона дорам, хеле гули хуб аст. ҳавои хонаро хушрӯ влажни нигоҳ медорам. духтаро Цветам это очень понравится. бо муҳаббати зиёд он тараф бошад ярмаркаи бискит, ярмаркаи кӯдакон. Наскича овардем скалка. мана духтаро имрӯз ва пагоҳ шанбе, якшанбе 26-27 биёед. хеле ҳавои тоза аст. ман инҷо шиштам аз пушти кӯдаконро ба ихтиёри худ мондам ки худашон ёд гиранд савдо карданро ва инҷо баъзе модарон хеле истодагӣ вақте ки аз духтари ман мепурсанд нарху наворо, ин модаро чизои худашонро тавсия медиҳанд. дигам не бисёр мешаванд кӯдакон дар ин ярмаркаи кӯдакӣ ҳамаро ба ихтиёри худ мондан дар кор. калонҳо дастгирӣ доранд. ман намехоҳам бигзор бинанд, худашон фаҳманд, корро ёд гиранд, бо одамон муошират карданро ёд гиранд. ин хубтар аст то ман рафта дар бари ино истодана, инаш хубтар аст. аллакай 3 соат шуд ярмарка давом дода истодааст ва ба кӯдакон назар мекунам. 1 соати аввал зиқ буданд ҳамаашон, ҳамаи ҳамин иштирокчиён ва баъди 1 соат ки одам
خیلی زیاد شدن، همه اشون سودا کردن. اساسا فرزندان خودم رو ببینم معاشرتشون با میزوجان خیلی خوب شد، خیلی روحشون گشوده شد. باور کنید این چاره‌بینی ها خیلی فایده دارد برای رشد کودک. حتما فرزندان خود را به همین خیل درس ها، به همین خیل یارمارکه ها بیارید، خیلی فایدهش رو میبینید دخترها.